салом алейкум дӯстони азиз, Беҳзод Акилов ҳастам аз Калифорния. Каме дар бораи худ гап занам. Ман соҳибкор агентствои маркетинги рақамӣ дорам ва айни ҳол дар Калифорния ба ҳайси директори маркетингӣ кор мекунам. Ва ман хостам як лоиҳаи нав сартем. Айни ҳол мо бизнес сар карданем, ширкати мувинги кушоданем ва мехоҳем ки тариқи видео ҳамаи ҳамин процессе ки аз нол мо чӣ хел ширкат мекушоем, чӣ хел клиент меёбем, чӣ хел трак мехарем, ҳамаша ба шумо нишон дем, чтобы як барномаи фоидаовар шавад дар ҳамин Instagram, YouTube. Барои ҳамин дӯстони азиз, аз тарафи шумо мо дастгирӣ дар кор, комментария, лайк, поделиться кунед, то ки мо дар мотиватсия шаваду мо видеоҳои нав ба нав барои шумо тайёр кунем ва шумо фаҳмед ки дар Америка